این سوره را مفسرا سبب نزول شه، سبب فرامدن شه با پیغمبر چنین حکایت میکنند که وقتی که خداوند با پیغمبرش امر کرد، چه امر کرد؟ و انذر عشیرتک الاقربین، محمد صلی الله علیه و سلم. ساعت دعوت سر شد، از جای خود خیز، بالای کوی صفا برا. اولین دعوتی که مردم به سوی خدا میکنی از خویش و تبارت سر کن. به خویش تبار فرمان بده که بس بت پرستی، بس، به خدا یگانه رجوع کنند. پیغمبر ما و شما که اطاعت کننده بودند بالای کوی صفا برآمدند، با آواز بلند فریاد زدند: ای بنی فهد، ای بنی هاشم، ای بنی عبدالمطلب، ای بنی عدی. اینا اولادهای بودند که در اطراف پیغمبر خدا اولادهای پیغمبر بودند. اینها را فریاد زد. همه اینها میگن نزد همون کوی صفا حاضر شدند. پیغمبر خدا گفت: اگر من بر شما خبر دهم که در پس کوی صفا یک لشکر دشمن آماده هجوم بر همین ملک ما دارد، باور میکنی؟ گفتم بله ای محمد، ما از تو باور داریم، زیرا لقب تو محمد الامین است، تو باری هم دروغ نگفته ای، سخن تو هم حقیقت دارد. گفتند امروز من بر شما از عذاب سخت خدا خبر میدهم که خداوند بر من سپارش داد تا که از ترس او، از عذاب او بر خویش و تبار خود خبر دهم. آیا باور میکنید؟ مفسران میگویند اگر چندی که خویش و تبارش باورم که نکردن، لیکن هیچ مقابلیت نشان ندادند، بلکه از بین اینها ابو لهب که عمک پیغمبر بود از جای خود میگه راست شد و گفت: تبا لک یا محمد، هلاک شوی تو ای محمد. الهذا جمعتنا هذا اليوم، همین فیراد تو، همین ساعتهای جمع کردن تو با همین مقصد بود؟ بعضی مفسران میگوید سنگ را هم حواله کردند. این اولین اذیت و اولین سرزنش پیغمبر خدا از طرف کی بود؟ از طرف عمکش ابو لهب بود. این سوره مبارکه را تبت هم میگویند مفسرها، سوره مسد هم میگویند، سوره لهب هم میگویند. ابو لهب از همان رو سر کرده پیوسته در آزار محمد بود صلی الله علیه و سلم. ابو طارق محاربی هم در تفسیر میگوید روز در بازار ذوالمجاز بودم، یک جوان را دیدم خیلی زیبا بود. مردم را میگفت که اگر کسی که بگوید لا اله الا الله محمد رسول الله وی وارد جنت میشود. و از پس او نگاه کردم یک مردی خیلی درشت رو بود و درشت سخن بود، با سنگ از پس این جوان میزد و میگفت که سخن این دروغ است، این باور نکنید. من از صاحبان بازار پرسیدم این جوان کیست و این پیرمرد کیست؟ گفتند این محمد است که دعوای پیغمبری دارد و این عمک محمد ابو لهب است که وی را تکذیب میکند که محمد دروغ میگوید. همین ابو لهب این وقتی که جواب رسول اکرم را با این جواب داد که هلاک شوی تو ای محمد و سنگ پرتاب، خداوند همین سوره را چیکار کرد؟ نازل کرد. تبت یدا ابی لهب و تب، هلاک باد هر دو دست ابو لهب و هلاک شد. هر دو دست، مفسران میگویند مقصد از هر دو دست این همون جنس ابو لهب در نظر است. Яъне ҳалок бод Абу Лаҳаб ки оқибат ҳалок шуд. Таббат яда аби лаҳаби ва таб ма ағна анҳу молуҳу ва ма касаб. Ин Абу Лаҳаб муфассирон мегӯянд хеле одами сарватманд буд, бисёр одами бадавлат буд. Абу Лаҳаб ин куниятш аст, худаш Абдулуззо ном дошт, кунияташ ибни Утайба буд. Ина Абдулуззо, Уззо гуфта як бута мегӯянд, ҳамин ҳайкалҳое ки дар мову шумост, ҳамон ҳайкалҳо дар он замонҳо буд ки худашро ин Абдулуззо гузошт, ба маъное ки яъне бандаи Уззо ҳастум, ман бандаи ҳамон бут ҳастам. Абу Лаҳаб аз хотири он мегуфтанд ки мегӯяд чеҳраш бисёр сурх буд, чашмҳош сурх буд. Дар арабҳо ҳам оташи шӯълавара лаҳаб мегӯянд, яъне чеҳраи сурх ки дошт, бо ин маъно куньяча Абу Лаҳаб гузоштанд. Таббат яда аби лаҳаби ва таб ма ағна анҳу молуҳу ва ма касаб. Муфассирон мегӯянд бисёр ба давлат ки буд такя кард ки ҳамин давлату ҳамин савлати ман мара наҷот медиҳад, ҳар мушкилоте ки ба сари ман биёяд бо ин пул метавонам ки ман аз мушкилот чикор кунам, хориҷ шавам. Лекин Худо мегӯяд ки ин молу сарвати Абу Лаҳаб ба Абу Лаҳаб ҳеҷ фоидае наовард. Албатта ин ба як Абу Лаҳаби танҳо не, балки ба тамоми он сарватмандҳое ки мағрур мешаванд, пул доранд, мол доранд, оно ҳам агар мағруриро пешаи худ кунанд, худошиносиро як тараф бигзоранд, фикр кунанд ки ҳамин пул мара дар дунё ва дар охират сарбаланд мекунад, на, ин хато аст. Ма ағна анҳу молуҳу ва ма касаб саясла наран зата лаҳаб. Худо мегӯяд зуд аст ки ин Абу Лаҳаб дар оташи шӯълавар дохил мешавад. Саясла наран зата лаҳаб ва имраатуҳу ҳаммалата алҳатаб фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад. Худованд мегӯяд ки зани ин Абу Лаҳаб Умми Ҷамил буд, ин духтари Ҳарбу хоҳари Абу Суфиён буд. Ин мегӯяд кораш чӣ буд? Кораш фақат ҳезумчинӣ буд. Ҳезум ки ба манзалае ки хор мечин ва шабҳо меоварду аз назди дарвозаи Муҳаммад то масҷида он хорҳоро мепардохт, то ки пайғамбари Худо болои ин хорҳо ҳаракат кунад, ба масҷид биёяд, озор бикашад. Кори Умми Ҷамил зани Абу Лаҳаб ин буд, яъне зан ва шавҳар ҳар ду шабу рӯз дар пайи озори Расули Акрам буд. Фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад. Ва ҳамин зани Абу Лаҳаб Худованд мегӯяд дар гарданаш як гарданбанде дошт аз лиф, аз лифи хурмо. Се фарзанд доштанд: Утайба, Утаба ва Муътаб. Ду бачаи ҳамин Абу Лаҳаб домоди Муҳаммад буданд. Ду бачаи ҳамин Абу Лаҳаб, яке Утайба, дигараш Утаб, Утайб. Утайбаш Умми Гулсума гирифтагӣ буд ва Утабаш бошад Руқияро дар никоҳи худаш дошт. Вақте ки ин сура нозил шуд ва Расули Акрам ин сураро дар байни мардум ки замзама карданд, хонданд, чӣ Абу Лаҳабу чӣ зани ӯ Умми Ҷамила бениҳоят ғамгин шуданд ва бениҳоят як ғазаби калоне дар онҳо пайдо шуду Абу Лаҳаб гуфт, Утайба гуфт ва Утаба гуфт: шумо фарзандони ман ҳастед, имрӯз дидем ки Муҳаммад барои ман чӣ мегӯяд. Агар шумо бихоҳед ки байни мову шумо падарию фарзандии мову шумо бурида нашавад, духтарҳои Муҳаммадро талоқ кунед. Мегӯяд ин Утайбаш бисёр бадбахт буд ва мегӯяд Умми Гулсума пешпеш андохт ва ба хонаи Муҳаммад омад то ки духтари Расули Акрамро талоқ диҳад. Омад мегӯяд назди Расули Акраму ояти иза наҷму ҳаворо инкор кард ва гуфт ин сураҳое ки ба ту меояд ҳама ино ботил ҳастанд, ҳама ин сеҳр ҳастанд, ҳама ин ҷоду ҳастанд ва ин духтаре ки дори Гулсум, ина ман аз ҳамин рӯз эътиборан талоқш кардум Ва ба ин мега иктифо накард, муфассирои Қуръон мегаду чикор кард? Балки мегад дар даҳони худаш мегад як миқдор туферо ҷамъ кард ба болои пайғамбари Худо мегад туф андохт. Муфассирои Қуръон мегӯяд ки ин туфи ғализи ин бадбахт мега ба чеҳраи пайғамбар нарасид, лекин ин аъмоли зишт, ин амали зишт мега аз ин Утайба содир шуд. Дар асл касе ки надонад ки ин пайғамбари Худо кист, чӣ медонад ки ин дар назди Худо чӣ қадр дорад, чӣ қимат дорад, чӣ медонад ки рӯзи қиёмат ягона нафаре ҳаст ки байрақи шафоат дар дасти ӯ дода мешавад. Надонад ҳеҷ санги қадри гавҳар, ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд, надонад ҳеҷ санги қадри гавҳар, куҷо зулмат шиносад қадри анвар. Санг аз санги гавҳар чӣ дарак дорад? Торикӣ аз равшанӣ чӣ дарак дорад? Надонад ҳеҷ санги қадри гавҳар, надонад қадри зулмат қадри анвар. Ба бедардон зи дарди дил чӣ гӯйӣ, шакар аз ҳосили ханҷар чӣ ҷӯйӣ. Оқибат мегӯяд туф кардану пас гаштан. Расули Акрам бисёр ғазабнок шуданд ва мегӯяд даст бардоштанд, гуфтанд: Аллоҳумма саллит алайҳи калбан мин килобик. Парвардигоро, агар ман дар назди ту як зарраи қадр дошта бошам, бо ин марди ғализ, бо ин марди бадкор, Худоё саге аз сагҳои дарбори худатро мусаллат бигардон. Як дуои баде дар ҳақш карданд ва ҳамон рӯз мегӯяд ин Утайба бо ҳамроҳи падари худ Абулаҳаб ба сӯи давлати Сурия мегӯяд сафар доштанд бо нияти тиҷорат. Ва Утайба мегӯяд сухани пайғамбарро ба падаршон расониданд. Падараш гуфт: ман аз дуои бади ин метарсам. Вақте ба як биёбон расиданд, дар ҳол мега аскари зиёда ҷамъ карданд ва дар атрофи ҳамин бачаш мега хобонданд, шутурҳоро ҷамъ карданд. Гуфтанд ки шояд ки ҳамин дуои Муҳаммад таъсир кунад, шояд ягон залале бар ҳамин фарзанди ман бирасад. Мега як қисми шаб гузашта буд ки як муфассирои Қуръон мегӯяд шере мега аз шерҳои Худо мегӯяд болои уштурҳо ҳаракат мекард. Уштур мега дар ҷои худаш қарор буд, дам намезад, бу мекашид, бу мекашид, ҳар нафара бу мекашид. Мега ба ногоҳ ҳамон рости Утайбада омад, ҳамон касе ки ба чеҳраи пайғамбар туф андохта буданд, ва мега замоне мега ҳуҷум ба болои ӯ карданд ва ӯро даронданд ва нобуд шуданд. Албатта ҳар касе ки бо дӯстони Худо, бо пайғамбарҳои Худо, бо дини Худо вақте ки муқобилият нишон медиҳад, оқибатш ҳамин аст. Ин гуна озорҳо аз ҷониби Абулаҳаб ба пайғамбари Худо расид. Ҳатто вафот чанд муфассирон мегӯянд ки вақте ки мегӯяд шикасти ҷанги Бадр ба гӯши Абулаҳаб расид, ки дар ҷанги Бадр ин мушрикони араб шикаст хӯрдан, бисёр ғамгин шуд мегӯяд ва ба касалии обила мегӯяд гирифтор шуданд. Ин касала мегӯяд чунон касалие буд ки ҳеҷ кас ба ӯ бояд наздик нашавад, яъне сирояткунанда буд. 7 рӯз мегӯяд дар ҳамон хонаи худаш боқӣ монд. Оқибат табибҳо гуфтанд ки ба ин наздик нашавем, ки дар вуҷуди ҳамаи шумо ин касал мегзарад. Ва аз дур мега ба воситаи ҳамин чӯбҳои дароз тела карда мега аз Маккаи Мукаррама берунаш карданд ва як чоҳе канданд, дар ҳамон чоҳ партофтанд ва болоша хок партофтанд. Ҳамчунон мега ин душмани Худо аз дунё гузаштанд. Ин як тариқи мухтасари ҳамин тафсири сураи Масад аст. Ассалому алайкум домлои хубу меҳрубон. Домлои азиз, аз шумо ва аз ҳамаи домлоҳо бахшиш мехоҳам ва саволе дорам ва илтимос инро хонед, зеро ҷавобаш барои чандин нафар лозим аст ва мавриди баҳс қарор дорад. Оё барои домулло доштани телефони дастӣ ва мошини хориҷӣ дуруст аст? Кадом бародаре албатта ҳамон телефони моро дидааст, ҳамин савола кардааст ки барои домулло телефони дастиву Хай, мошини хориҷиш ку нест, мошини хориҷӣ доштан дуруст аст ё на? Пайғамбари Худо мегӯяд: قال رسول الله صلی الله علیه وسلم احسنوا لباسکم و اصلحوا رحالکم. پیغمبر خدا میگوید اگر در شما شرایط نو کردن لباس باشد، لباس هاتان نو کنید. اگر در شما شرایط نو کردن چیزهای سواره باشد، چیزهای سواره تان رنگابرنگ کنید. این حدیث پیغمبر خداست. از این خاطر معنای او را ندارد که وقتی که آدم ملا شد باید که از تمام این تلفن و ماشین و لباس زیبا محروم باشد. نه، بلکه این عام، این خاص برای همه ما و شماست که کدام ما و شما اگر ذره شرایط لباسی نو کردن داریم یا مثال خریدن یگان سواره داشته باشیم، باید که سواره نوام خریم، لباسی نوام بپوشیم. اینا یگان جای عیب و جای گناهش نیست. برای همین این عقیده که باید که مثال داملا از اینها محروم باشد، اینا عقیده های غلط هستند. اگر مثال برای داملا که جایز نباشد، برای شما هم جایز نیست. داملا مثال خاصه یگان جنس از یگان آتش و از یگان مثال بگیم از یگان ماده دیگر نیست، اینم انسان هستند. برای همین آن چیزهایی که در دوره‌های پیغمبر بودن، اونها را در این زمانه ما و شما استفاده کردن ندارد، شرایطش نیست، معنی ندارد. در دوره‌های پیغمبر خدا میگوید یعنی چنان شخصانی بودن که همین پوستک هایی که ما و شما در زیر پا میپرتویم، همینها لباسشان بود. یعنی کدام شما همونا پوشیده میتوانید؟ نمیتوانید. در دوره‌های حتی پیغمبر خدا اسب داشتن. همون روز بهترین چیزی سواره اسب بود. پیغمبر خدا اسب داشتن، اسب سوار میشیدن. اگر من فکر میکنم که همین ماشین های بهترینی که الحال هست، همینا در زمانهای پیغمبر میشد، هر آینه پیغمبر در همینا سوار میشد. این گناهی نیست. پیغمبر خدا وقتی که اگر در یک ماشین بهترین بنشیند، این جای گناهش نیست آخه. یا ما و شما بهترین لباس بپوشیم، فقط بهترین لباس پوشیدن و تلفن داشتن و ماشین داشتن سبب تکبری و مغروری ما و شما نشود. من ماشین دارم، من تلفن دارم گفته و بعد سر بلند کنیم و دیگر یگان آدم سلام هم ندهیم و پروای هیچ کس نکنیم، اینش در نزد خداوند خوب نیست. بازم اینقدر نعمت‌های داشته باید که باز چی باشیم؟ آدمی عادی باشیم، خاکسار باشیم، با همه معامله خوب داشته باشیم. السلام علیکم داملای شیرین سخن. در محله ما یک ملا ایمان بود. او به ما فهمانده بود که نماز را قضا خواندن گناهگار است. البته در مذهب ابو حنیفه خواندن نماز قضا این واجب است. در ما و شما اگر نمازهای قضا باشد، یعنی نمازهای قضا داریم، ما به هیچ ملا کار نداریم. کدام ملا قضا را این کار میکند، فرش این کار میکند، ما به هیچ کس کاری نداریم. لیکن کدام شما اگر میخواهین که مسئله اصل ابو حنیفه را به شما آگاه کنند، مرحمت به ما مراجعت کنید. زیرا الحمدلله امروز در نزد ما تمام آن فقه حنفی که عبارت سر به سر آیت قرآن و احادیث های پیغمبر است موجود است. میتونین که مثال مراجعت کنید. نماز قضا را اگر شما نخوانین، شما در نزد خدا گناهگار هستید. نمازهای قضاتان بخوانید، عبادت است. عبادت کردن چی جای گناهگاری دارد؟ حالا که پیغمبر خدا را جنگ خندق اگر امو ملا میدانیست، 4 نماز پیغمبر خدا قضا کردن. یکی نماز عصر بود، نماز شام بود، نماز خفتن بود، ویتر بود. لیکن چیکار کردن؟ این حدیث پیغمبر خداست که راویش ابن مسعود است. کان نصف اللیل، ابن مسعود میگوید نیمی شب شد. فقام رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیغمبر از جای خود خیستند. فبدأ بالظهر فصلاها ثم العصر ثم المغرب ثم العشاء. پیغمبر خدا خیستند و اولا از نماز پیشین سر کردند. نماز پیشین خواندند، نماز عصر خواندند، намози хуфтан шом хуфтана хонданд, баъдан намози витра хонданд. Агар лозим ки намешуд намози қазо мегуфтанд, хайр, тамом, худо бахшидаш. Ё дар лайлату таърис ҳам пайғамбари худо намози бомдод як бо ҳамроҳӣ ҳам суннат ва ҳам фарзш хонданд. Барои ҳамин кадоме ки шумо агар намозҳои қазо дошта бошед, намозҳои қазоро бихонед ва меди фатвои ҳеҷ кас нашед. Ассалому алайкум домлаи азиз. Савол: дар намозҳои вақтӣ баъд аз сураи фотиҳа 2 ё 3 ё аз ин зиёда сура бихонӣ намоз дуруст мешавад? Агар дар як рукъат намоз чунин бихонӣ, мисол дар рукъати фарз ё суннати намози бомдод баъди сураи фотиҳа сураи кавсар, кофирун, наср ва ихлос ва монанди инҳо хонда шавад, дуруст аст? Гунаҳгорам, дуо кунед. Яъне мақсад ин бародар ин аст ки мисол мо ва шумо алҳол намози ҷумъа мехонем 2 рукъат, баъди сураи фотиҳаро хондан шумо метонед ки сураи фил, алам тара кайфа фаъала раббука биасҳабил фил хонден, бо ҳамин саҷда кунед, намозтон дуруст мешавад. Яъне ба як зами сура ҳам намоз дуруст мешавад. Лекин агар шумо хоҳиштон бошад баъди сураи наср, мисол сураи қурайш лиилафи қурайшин меояд, ира зам кунед. Баъди сураи моун меояд, араайта аллази юказзибу биддин, ирам зам кунед. Яъне метавонед дар як ракат 4-5 сураро баъди сураи фотиҳа бихонед. Ин боке надорад, залал надорад. Агар шумо ба шарте ки танҳогзор бошед ва вазнинӣ ба қавм наёяд, зеро пайғамбари худо мегӯяд иза амма аҳадукум ннос фалюхаффиф. Вақте ки шумо мулло шиден, пешвои мардум шуден, намози мардума хонданӣ ки шуден, фалюхаффиф, намоза сабук бихонед. фаинна фиҳим ссағир валкабир ваззаиф вазалҳоҷа. Зеро ине ки дар ин ҷамъият шумо мӯйсафедост, гуфт пайғамбар, касалиҳост, одамҳои саростима ҳастанд, соҳиб ҳоҷатҳо ҳастанд, аз ин хотир намоза сабук бихонед. Яке танҳогзор бошӣ, марҳамат, кадом чанд сураеро ки аз пас фотиҳа мехонӣ, ин ҳаққи туст. Ассалому алайкум домлаи ширинсухан. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба саволи ман ҷавоби дурусте диҳед. Агар намози пешин қазо шавад, баъд аз намози аср ва пеш аз намози шом хонданаш дуруст аст ё на? Илтимос ҷавоби дуруст диҳед. Яъне байни асру шом фақат хондани таҳияи масҷид ки инҳо дар нофила медроянд, хондани шукри вузӯ, хондани 2 ракат барои арвоҳҳо, инҳо байни асру шом ҷоиз нест, макрӯҳ ҳастанд. Лекин дар шарҳ алвиқоя, шарҳи мухтасар чӣ мегӯяд? Ҷоиз аст намози қазоиро хондан. Намози қазоӣ ин ҳукми воҷиба дорад. Барои ҳамин байни асру шом шумо метавонед ки намозҳои қазоитонро бихонед, чӣ ҳамрӯза бошад, чӣ пешинаш бошад, боке надорад. Ассалому алайкум домлаи ширинсухан. Тӯй кардан савоб аст ё мавлуд? Баъзан одамон мегӯянд ки мавлуд дуруст нест. Бо саволи ман ҷавоб гардонед. Маърака кадомеш ки холӣ аз мункароти шаръӣ бошад, ҳамонаш дуруст. Мавлуд нодуруст гуфтагии одам албатта ноҳақ аст, худаш нодуруст аст. Зеро расули акрам мегӯяд ҳадисҳои муборак дар кадом ислом беҳтар аст, эй пайғамбари худо, кадом ислом беҳтарин ислом аст? Пайғамбар чӣ гуфтанд? Ифшоу ссалом ва итъому ттаом. Салома ошкоро гуфтан, яъне бо садои баланд ассалому алайкум, ва дуюм таом додан, инҳо беҳтарин амалҳои ислом ҳастанд. Ва дар мавлуд додани таом аст ва аз ҳама рукнҳои хеле муҳиме ки ҳатто пайғамбар гуфтанд 4 чиз ҷиҳоди дар роҳи худост ки дуи ин чи аст? Аламру билмаъруф ва наҳй ани лмункар. Амри маъруф ва наҳи мункар инҳо ҷиҳод ҳастанд ки дар мавлуд ин ду амр чӣ мешавад? Иҷро мешавад. Ин чӣ ҷои ғалатш аст? Ин ҷои ғалат надорад. Лекин тӯй кардани мо ва шумо агар холӣ аз арақнӯшӣ бошад, холӣ аз рақсу бозӣ бошад, иншоалло уншам ҳеҷ чиз залале надорад. Лекин вақте мо шумо мисол як тӯда хоҳару апаву бегонаҳоро ҷамъ мекунем ва ба он мардҳое ки маст ҳастанд ва дастҳоро тов метанад, дар гардани зани ту мезанад, дар гардани хоҳари ту мезанад, ин сурата мурдани тувори мардак беҳтар аст. Мурдан беҳтар аст. Вақте зани ту ва хоҳари ту бо як марди маст алас рақс мекунад ва ту чашмҳоят кушода ва тамошо дорӣ, ин мардӣ нест, ин имондорӣ, ин даюсист, инаш ноҷоиз. Лекин агар бо ҳамин як мусиқӣ агар анҷом биёбад, холӣ аз ҳаром кардаҳои дигар худо бошад, боке надорад. Марҳамат, марҳамат. Ассалому алайкум домлои азиз, ман мухлиси шумо ҳастам ва аз шумо хоҳиш дорам ба саволи ман ба пуррагӣ ҷавоб гӯед. Оё бо хона ҳаром қасам хӯрдан ба никоҳ ягон зарар дорад? Албатта. Касе мегӯяд ки хонам ҳаром, ки ман ҳамин корро накардам, дар асл кардааст, хонаш ҳаром мешавад. Ин қасам қад шумо ҳеҷ вақт қасам нахӯред, ки инам яке аз воқеъ шудани талоқҳо ҳаст. Вақте шумо агар қасам хӯрдем, дар ҳол ман ба шумо як савол дорам. Ман дар китоби васиятномаи пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам хондаам, ки дӯстдоштатарини бандаи худо бандаест, ки ин дуоро мехонад: рабби инни заламту нафси фағфир ли фаиннаҳу ла яғфиру зунуба илла анта. Мехостам инро пурратар бар ман мефаҳмондед. Бо эҳтиром, яке аз мухлисони ашаддии шумо, устоди азиз. Яъне ин дуое ҳаст, ки маънош чунин аст, ки парвардигоро, ман бар нафси худам зулм кардам ва ба ҷуз зоти ту дигар ҳеҷ кас гуноҳи маро бахшида наметавонад. Худои гуноҳи маро бибахш. Ин беҳтарини дуост. Агар кадоми мо ва шумо, Худованд мегӯяд ман дуоро дӯст медорам, вақте ҳамин банда дастша паҳн мекунад, ман дӯст медорам ки дуои ӯро қабул бисозам. Аз ин хотир вақте мо паҳн мекунем дуоро, мегӯем парвардигоро, мо имрӯзҳо ҳар як сония ва ҳар як дақиқаи мо бо гуноҳ сипарӣ шуда истодааст. Худоё, бо сифати сатторӣ ва ғаффории худат гуноҳҳои моро мағфират бисоз. Ҳам дуои мо ва шуморо Худо қабул месозад ва ҳам мо албатта бандаи дӯстдоштатарин ба сӯи Худо мегардем. Хуш ба ҳоли он касе ки аз гуноҳҳош пушаймон мешавад ва ба сӯи Худо зора ва тавалло мекунад. На мисли баъзе ҳамон калонсолҳои мо ва шумо ки 10 сола ва 20 сола пеша баъд варақ мезананд: эй роҳат доштем да, эй истироҳат доштем да. Баъд истироҳатша мефаҳмӣ ки мисол ё арақнӯшӣ буд, ё ки мисол зинокорӣ буд, ё ягон кори дигар буд. Ина истироҳаташ, ина роҳаташ. Ин маишат не, ин балки маъсият аст. Барои инҳо бояд ки оби чашм канд дар кор, ифтихор не. Ассалому алайкум домлои азиз, дуруду раҳмат бар ҷони шумо. Аввалан кассетаҳои магнитофониро аз куҷо дастрас кунед? Суроғааш куҷост? Суроғааш бародари мо Ҷамшед назди мо нишастагӣ ҳаст. Яъне дар дасти ҳамин кас тамоми ҳамин кассетаҳои ҷумъаи мо забс, яъне бигем сабт мешавад. Ва Худованд дар умру ҷони ин бародар Ҷамшеду бародармон Эраҷ, фарзанди сардори бозори калон, яъне дар ҳамин кор бисёр як саҳми калон гузоштанд. Дар ҳамин масҷидам дасти ёрӣ дароз кардагианд. Худо аввалан инҳорам умри дарозу тани сиҳат диҳад. Аз инҳо шумо метавонед ки ин кассетаҳоро дастрас кунед. Дуюм, Абуҷаҳл оё Абулаҳаб аст? Абуҷаҳл ин Абулаҳаб нест.